ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 12 августи соли 2023 ва пешкаши шумо 10 хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва имрӯз пешкаши шумо мегардад ду хонага дар казинои Саидшоҳ, ду хонага дар Мардон ва инчунин дӯстони азиз се хонага бо таъмири беҳтарин дар беҳтарин доми шаҳри Душанбе, дар доми Бахтзе байни Садбаргу повороти аэропорта ҷойгир аст. се хонага дар шаҳри Душанбе бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 350 000 сомонӣ, ду хонага дар 92 микрорайон ва ду хонага дар назди масҷиди нави шаҳри Душанбе. инчунин дӯстони азиз аз дигар минтақаҳоям хонаҳои фурӯшӣ ҳаст. хонаҳои фурӯшӣ бо нархҳои 75 ва 80 000 сомониам ҳастанд ва хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Восеву ноҳияи Панҷам ҳастанд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин Kino муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем ҳар як хонаро якта ба якта нишон медиҳем. якум сар мекунем аз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. хона ҷойгир аст дар казинои Саидшоҳ, ду хонага мебошад бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 12 шонаи бинои новостройка. хона таъмири замонавӣ дорад, ҳаммом, ҳоҷатхона алоҳида бо пентхаус ҳам дорад. беғарзи 46 метри квадратӣ бо пентхаус аст, 4 бассейни 12 метри квадратӣ. дар умум агар гирем 58 метри квадратӣ мешавад. болош кадагӣ безопасна барои кӯдако, яъне болои ҳамун худи пентхауса ҳамаша кардагӣ, ҳамаш безопасна барои кӯдако. баъд дар хона мемонад ҳамин стенка ва кондитсионер. хонара аз сабаби дар Россия хона гирифтем, сум дар кор аст, ина мефурӯшам, мегӯяд соҳиби хона. харидори аниқ бошад, камтар арзон мешавад. нархи хона 450 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пешсаронамуш Регал. ҳавли 8 сотех замин, ду тарафи ҳавли маҳкам, дорои як ду хонага мебошад. дар наздикии ҳавли мактаб аст, бо об таъмин, ҳам оби полизӣ, ҳам оби нӯшокӣ. ремонти пурра надорад, аммо зиндагонӣ кардан мумкин аст. ҳавли бо вазъияти бад будани мушкилоти молӣ фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 75 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, ҳавли бениҳоят арзон мебошад. 8 сотех замин, ду дар хона, 75 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар дӯстӣ ҷойгир аст, назди Мардон. ду хонага мебошад бо масоҳати 44,8 метри квадратӣ дар 4 шонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. неки криша гирифтагием, мегӯяд соҳиби хона. нархаш бошад дӯстони азиз 420 000 сомонӣ. боз муомила дорад ва боз якта дигар подвал ҳам доранд дӯстони азиз. хона дар минтақаи хуб ҷойгир аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, аз номи каналмон муроҷиат кунед. рақамҳое ки охирашон 4006 мебошанд, WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз. ва тамошобинони гиромӣ, сёмкае ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорина тамошо кунед, ба WhatsApp-и соҳиби хона муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ, аниқтараш гӯем участкаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Арча. аз лаби роҳ 150 метр дарони қишлоқ, яъне маҳалла, 8 сотех замин, 4 тарафи хона забор маҳкам, фундаменти хона рехтагӣ, 4 ҳуҷра, кухнӣ, баня дар дохилаш. документҳои хона камбудӣ надорад ва нархаш ҳамагӣ 80 000 сомон. барои харидорони аниқ савдо мешавад. WhatsApp-и соҳиби хона ва номерои расистӣ мебошанд дӯстони азиз. рақамҳои дастишон рақамҳои Тоҷикистон. аз номи каналмон занг зада пурсон шавед. ҳамагӣ 80 000 сомонӣ дар ноҳияи Фархор, деҳаи Арча. дӯстони азиз, ин хонаям наворша ба мо соҳиби хона равон кардан, мо ускорид карда дар навормон мондем.
агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорена тамошо кунед, ба рақамҳои соҳиби хона муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар беҳтарин маҷмаи истиқоматии шаҳри Душанбе. барои чӣ беҳтарин маҷмаи истиқоматӣ мебошад? Барои ин ки ҳам дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, кӯчаи айни ноҳияи Шоҳмансур мебошад, байни Садбарг ва павороти аэропорт ҷойгир аст, рӯ ба рӯи бизнес-центри Сазидания ва меҳмонхонаи Хилтон. ва дуюм, барои чӣ беҳтарин аст? Барои ин ки беҳтарин ширкати сохтмони биноро бардоштагӣ Бахтза мебошад. Дӯстони азиз, бениҳоят бинои зебо, беҳтарин подъездҳо дорад бо беҳтарин таъмир. марҳамат дӯстони азиз, дар ҳамин наворҳое ки ба мо соҳиби хона равон карданд, ҳамаашро дида метавонед. худи хонаи фурӯшӣ 3 хонага мебошад бо масоҳати 148 метри квадратӣ дар 12 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошёна иборат аст. 4 талиф дорад дӯстони азиз, ҳарчаш ҳамавақта кор мекунанд. дар подъезд ҳатто кондитсионерам ҳаст. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. мебелу туркӣ, қолино эронӣ, хулас чизу чораи хона ҳамаш туркиву эронӣ мебошанд. доми зафар 4А скорида ҷойгир аст. нархи хона $185,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавем. дӯстони азиз, боз такрор мекунем, беҳтарин бино дар беҳтарин минтақа ҷойгир аст. дар наздикии хона мактабҳо, масҷид, скори, садикҳо, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. ва дӯстони азиз, аз ҳамин маҷмаи истиқоматии Бахтзе хонаи фурӯширо қабул кардагем, яъне алоҳида сиёмка кардагем. дӯстони азиз, худо хоҳад аллакай пагоҳ навори пурраш дар канал мебарояд, ҳатман даромада тамошо кунед. баъд аз он шумо аллакай фаҳмида метавонед ки чӣ ба именно ҳамин маҷмаи истиқоматиро ва ҳамин ширкати Бахтзеро беҳтарин ширкати сохтмонӣ мегӯянд, чӣ ба ки коре ки инҳо мекунанд дар дараҷаи байналмилалӣ қарор дорад. навори пурраш мебарояд, ҳатман даромада тамошо кунед. як духонагаи фурӯшӣ аст, бениҳоят хонаи хуб аст. умедворем ба шумо махкул мешавад. интизор бошед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вусе, ҷамоати Мирали Маҳмадалӣ, деҳаи Оқчар, пеши масҷиди Калонда ҷойгир аст. аз масҷид то хонаи ҳамагӣ 500 метр мебошад. замини ҳавлӣ 11 сотиқ замини калон. ҳозиража 2 дархона, баня дарунда, аловхона, анҷомхона, навес, оғул, ҳоҷатхонаи замонавӣ, боғ, чойлоби калон, ангурои хуб. болои ида 3 дархона, баня, кухни, фундаментош рехтагия, дарунша пуркадагия. яъне дар умум 5 дархона дорад ки 3 дархонааш фундаментош рехтагӣ. документош 100% ва нархи ҳавлӣ 180,000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи хуб дар ноҳияи Вусе, деҳаи Оқчар, 11 сотиқ замин дорад. марҳамат. ва аз масҷид то хонаи ҳамагӣ 500 метр мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5, ҷамоати намуна, деҳаи Кумсое, дастрочно фурӯхта мешавад. ҳавлии фурӯшӣ аз 9 сотиқ замин иборат буда, аз 3 дархона, ошхона, кладовка, гараж, ҳамом, оғул, навес иборат аст. барқ ва об ҳаст. мактаб қариб мебошад дар наздикиш. ҳавлӣ срочно фурӯхта мешавад бо нархи 250,000 сомонӣ. боз савдо мешавад. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5842 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Ваени Гарадок ҷойгир аст. минтақаи Гипразим, яъне роҳаш через Гипразим аст. дӯстони азиз, баъди Гипразим Ваени Гарадок мешавад. 3 хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар 11-ум ошонаи бинои новостройка. 3 хона бо кладовка дорад, мегӯяд соҳибаш. лифт, барқ, об доимӣ. Ваени Гарадок пеши заправкаи Фароз. кадом надонад заправкаи Фароз дар куҷо аст? баъди Гипразем дӯстони азиз, ба тарафи Ваени Гарадок меравем. ҳамин ки Ваени Гарадок тамом шуд, дар он ҷо ҷои канечкаи маршруткаву автобусҳо мешавад. дар ҳамон ҷои канечкаи маршруткаву автобусҳо заправкаи Фароз аст. хона дар назди ҳамин канечка ҷойгир аст, ҳамин бино.
нархи хона ҳамагӣ 350 000 сомонӣ боз савдо мешавад ва чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 92 микрорайон доми кафеи Суман дӯстони азиз. бино аз 9 ошона иборат мебошад. хона дар 9 ошонаш қарор дорад. таъмири хуб дорад. барқ об доимӣ мебошад. отопление дорад. омада бубинед дӯстони азиз, мегӯяд соҳиби хона. барои харидор каме арзон карда мешавад. нархи хона 448 000 сомонӣ чӣ хеле гуфтем барои харидорҳо савдо мешавад. ду хонага 48 метри квадрати мебошад ва чӣ хеле ки мебинед хона таъмир дорад дар бинои новостройка. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ноҳияи Синон дар Лучоб ҷойгир аст дӯстони азиз, наздикии масҷиди нав ва хобгоҳи донишгоҳи миллӣ. ду хонага мебошад бо масоҳати 62 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. хона бе таъмир яъне коробка мебошад дӯстони азиз. бино тайёр аст. метавонед аллакай хонаро таъмир кунед. дар Лучоб ҷойгир аст, назди 6 база. дар наздикии ҳамин минтақа, ҳамин маҷмаи истиқоматӣ дӯстони азиз, чӣ хеле гуфтем масҷиди нав аст, диамет ва хобгоҳи донишгоҳи миллӣ ва боз маркази варзишӣ ва боғи пойтахт дӯстони азиз. нархи хона 353 600 сомонӣ мебошад. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имон муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.